Сарпарасти намоиш ширкати фармасевтӣ Ёсин М. Эса, биё, нафаҳмидам. Ҳа, ко? Ту чизе киштат калон шудагими? Ҳа, чокар аст. Биз якта зада дандоната мерезонам, фаҳмдими, кочон? Ако, афта маълум неми? Чизе маълум неми? Семишки калонаш эмми? Ҳа. Кар туқра. Ҳоз шумо мана мезанед, а? Ҳа. Дандона мерезонед, а? Ҳа. Ман рафта ариза менависам, мексаги. Онда шумо хадда мебарад, тӯрими? Суд мебарад. Тӯрими? Ҳа. Суд мебарад, суд мегӯяд, ки экспертиза кунтон чи ҳамин задагӣ мегӯяд, экспертиза мекунад, ҳаққони шумо задагӣ ме? Ҳа. Сони суд мешавад, суд мехезаду ҳамин бача зани бачатон ҳами? Ҳа. Ҳа, занатон, бачатон, ватон унҷа рафта мешинанд суд ба. Сони суд мехезаду ҳамин бача ҳамин задагиш ба 5 сол турма кира шавад мегӯяд. Сони унҷа ватон шуда гира мекунад. Якта, якта писарам буд, турма шуда бирам даку бачаҳо мекунам. Мана ким нигоҳ мекунад, даку ва худош якта буд. Оиламои ки хӯронда мепашонад. Зиқ мешаванд, ҳамин проблема даҳкор шумо ба? Не, даҳкор не. Рост ра набошад даҳкор. Семечка ма те қала. Инҷа пур кардан даҳкор полке. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум, марҳамат ако. Ама дору даҳкор. Чӣ дору? Писарчама гулиш даҳкидаги. Дору ти. Шуд писарчатон ба набошад. Ман ако. Терасил. Чӣ хеле? Ин қанд де? Қанд. Ман маззашам апелсини мераса ба маззади худаш мехӯрад. Нағз бошад, шуд. Пулаша касса месупуридам. Майлаш, майлаш. Хоб. Ассалом. Ассалому алайкум. Так, ман ба дору фаросо дакор. Чӣ дору? Ҳайку фаросо. Фаросо? Ҳа, шавҳарам ки ман дина ҷанг кардам, ва ё гапшон нафаҳмам, гуфтам ки аптека рафта дору фаросот гир худата гуфтам. Фаҳмидӣ? Фаросот ме? Ҳа. Ҳа. Гапшон нафаҳмидид, Не. Ҳай? Ҳай. Нахуд ҳаққони? Ҳаст, ҳаст, ҳа. Ама тир набошад? Шуд, шуд. Ақл чи? Ақлашам ҳай. Ябу чанд пули мехоҳ? Ҳардуш 1,5 ҳазор сом мешавад. Ҳанда бошад баркистед? Шуд. Пас шавҳарам мебо пучи мехоҳ. Это аскарат фаросот ки ақл мо. Фаросот ки ақл. Ҳа, занак, шудими гифтими дору даҳкорте? Ҳа, мана ақлу фаросот дина ҷанг кардед ку инанда будааст. Зешон будааст? Ақлу фаросот? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Шумо нағзми? Шумо. Дори ақлтон будааст? Будааст. Ақл. Ҳа, ҳа, ҳа. Фаросот шаҳр. Дори фаросоттон ҳа. Ҳа. Ҳа, ҳа, ҳа. Чанд пул будааст ин? 1,5 ҳазор сом будааст ҳардуш. Якуну? 1,5 ҳазор сом? 1,5 ҳазор. Ҳардуша? Ҳардуш 1,5 ҳазор. Ишам 1,5 ҳазор сом. Ҳардуш 1,5. Ҳардуш 1,5 ҳазор. Дори муштатона ҳай? Муш? Дори муш, муш. Не, муш нест. Овардам онеме? Не, ҳозир ман ту худам нишон медиҳам. Эсал биё бу. Официант. Ассалому алайкум. Хушомдтон, ресторан мафия. Марҳамат, меню. Занак як килота заказ. Так, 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 так. Инҷанда нест аст. Секи вай? Ҳо, теги даранда дидем ку? Ҳа, ин теги даранги. Гӯш кунед, уко. Ҳама чи пухтана илоҷаш аст, а? Хай, шумо заказ кунтон, илоҷ. Ҳозир ин теги дарба даромдосагинда гӯед. Ҳамон занам қафас ба тӯти истода будааст. Тӯти, попугай. Ҳамона дидде, ҳамона пухта бед мо ба. Тӯти? Мебахшид, ҳамон вай тӯти гӯи раис омоде. Аку ҳеҷ илоҷаш нест. Мехӯрам, гуфтам, мехӯрам. Занам ҳамин кадом ресторан меравад, ин диланги афотчи хӯрдан ба адат кардагиде. Одат якун, барои ҳамон илтимосам нухта гӯед, пулаш фарқаш нест. Вай тӯти охир раисам Бразилия диги 50 000 сом буд. Он дафъа Зверополис рафтем, маймунча гифта ходим ку харда. Мехӯрам, гуфтам, мехӯрам. To'g'ri. Un дафъа Зверополис рафтем, та маймунча маъқул кард, харида ресторан бурдем, пухта додам. Илтимосам тӯти ташкил кунед. Гап пулашанда не. 50 000 ми, 50 000 ми, 100 000 ми фарқаш не. Чанд 50 000 гирифтагӣ вай? 50 000 харидагӣ вай. 60 000 бу пускайтия. Пускай 60 000 тия. Ҳама абу намша раиси Ҳатто ташкил кунед, занам зиқ нашавад. Маслиҳат. Ҳа. Шуд, ҳозир ташкил мекунад занак, ту хавотир нашав. Ако, ҳозир ман раисда рафтам фаҳмондам ва уговорить кардам. 50 000 бе. Ман бачаҳо уже тӯти калшам. О, зӯр ку. Ҳама якта савол мекун. Ва мо зирбонда биёрем ё оби ҷӯшонем? Ман ҷизбизаша мехӯрам. Шит, зирбонда мегӯ. Зирбонда. Шуё кара мезирбони ду. Ҳамин ду кас 20 сомон 20 сомон ба мебиёред. 20 сомон? 20 сомон мебарам? Ҳа. 20 сомон. Ҳамаша Ман ҳамаша хӯрда наметавонам. Ман диетамда. Монбекша бо диккас мефурӯшед. 49 960 сомонаша а диккас мебурад. Ҳамаша намехӯрдам ҳозир? Не. 20 сомон 20 сомон биёред. Хӯред? Не. Шумоям 49 050 чомунам ҳозир хӯрдам ҳамаша. Раис, ё намехӯрам, зӯр. Бачо, дина футбол шунтом. Отменить кадаст? Ева отменить не. Ман маълум як вақт ба доштагӣ бо сар метаҳад баъд якдам. Кам-кам вақт гузарад бо. Гӯш кунтон бачаҳо, футбол ман вообще неинтересно не. Лучше семечка мехӯртон ме? Чи чи? Смайл семечка калон буровардиги. Калон калон на семечка? Ҳа, калон калон. Мехӯртон ме? Ҳа, чи чи? Яъне дастад. И ҳаққони калон будааст, ҳа? Я мехӯрем? Бачо, ман бурафтанам бакун. Куҷо? Аям телефон кардам ҳозир. Аба абу равам пешон. Аба хаян оша бачо. Хонтон мереми? Ҳа. Ҳа? Хонтон сумкам барош на? Уком мегирад ату. Ман наравам орошда. Ман ҳозир через универмаг мерам де. Ҳа, через универмаг мереми? Ҳам ту хонума боғанд ку, ронда мегирад. Ман абу ташрифиам дорам, ман дар якта одам пойдост ку, барои мошина. Чӣ қавора меши такси? Як соат. Ҳичи бад як соат барам, чи бари шу? Накӯ онҷо онҷо одами гилдизай пойдост, э. Баъд мумкин ман онҷо 2 соат дошам, брат, ҳама ту яку падвид накунам. Уком мега онда мегирад такси. Ибе дӯсти вай ку? Это коргаш ман пул дод нашдаку. Ман онҷо бор дод гирдам. Барои он ман дӯстиам дорам ман вай корда. Дӯсти пеш кооператор ми? Ҳам ту пушти боғ ки онда мегирад ман ба. Ҳам ту паро. Такси ҷеғ мезанам, онҷо асли такси ки мерам. Ҳамҷо такси ҷеғ мезанӣ? Такси ҷеғ мезанам. Такси ри ҳам ту хонум дода гузар. Уком биронда мегирад. Атигда. Не, соате бе. Ҳа? Соат 4:45 аст. Ҳа. Ҳали вақтам ман бе ҷон набе. Намебуреми? Ман семечка гирифтам. Намебуреми? Накеми ту биста дошно? Уком оса онда мегирад. Ман мегам. Ман корам ай биравам. Малашма. Уком онда мегирад, эҳтиёт кун. Ту куҷо? Ман корам ай. Ва сумкам ин ба додам, рафтам. Хай. Все-таки қафондан семечка. Азо хира, ми? Қашан? Семечка гирдам. Ким бе теги сумка? И намедонам. Оҳ, ҳаво чӣ хел наход. Намездиган, сал ҷамъ мекардиган. Ё наску, сал ҷамъ. Асло. Ва алайкум, Назми, ҳа, бо чӣ чиз ман акл, ман базор ҷавоб гирифта биромдам. Ҳа, як пеши дарё истем, ҷоғ зинем гуфтам. Занак? Ҳа. Ту ақлат кам ми? Ман одами коргар пеши дарё бистода чо мекунам? Ман вақти кори бе. Ҳа, охе, ҳамин шилдиросиёб шумо маъқул неми? Шилдиросиёб ман рӯзи отдых ба маъқул. Э? Рӯзи якшанбе мебиромдим ҳаминҷа бе. Ман просто вай, ин маҳича. Э, маҳича, мана тебе чезди? Ман просто ин маҳи калон. Маҳи калон ме? Э, гӯш кун аслаш. Ё бо мошин бе ягон чӣ кардим, я? Обгӯи дига хел. Вай, бро, чиш диги не, просто мошинам заведить нашуд. А, заведить нашуд ми? Чӣ заведить нашуд? А вай мотораш ба камтар об даромдааст. Ҳа, ҳамин халос ми? Ҳа шуд, усто бурда ман дуруст кара метиҳам охи. Ҳам ба зиқ шуда мезанак. Кани мошина? Медонистам. Це он ту. Це? Ман гуфтам ку, ушку мотораш ба об даромдаги. Мошин дуруни дарёнда. Мошин дарёнда? Хайр. Истед мегири фенки хуш мекунӣ? Ахир ёфтам шумоя. Шумо наз мекунед? Шумо дуруст ми? Шумо электрика? Ҳа, ман. Номертон 908 84 48. Ҳа, ман, ман. Шумо ҳа? Ман. Е падаратон барам ман. Ҳа? Ман сарсон гаштам, шумо инҷа семечки хӯрда шинид. Э, семечки простой не, ко? Семечки супер, смайл. Супер. Чо тяме? Бит. Шумо чӣ одам, а? Чӣ одам ако? Сарсон кардед ку мана? Чо кардам? Ман рӯз шумо ба телефон кардам, тоғрими? Аҳа. Парирӯз. Ман гуфтам ки 18 микрорайон, дом 20, квартира 51 ба бит гуфтам. Звонок и хонаам вайрон шудаги дуруст кард тит гуфтам. Ёдта омадост ме? Ҳа, ҳа, ёдам омад. Ҳозир 10 минут мерам гуфтид, а? А? 4 соат пойдам. Наомдид. Дод нагӯй. Семечка тиям бу? Ором шуд. Ман амрӯз рафтам ако. Наомдид. Рафтам? Ман 4 соат пойда шудам, ягон кас омдагиш не, гапи дурӯғ назанед. Ман рафтам ако. Нарафтид, мошенник будид, бекор ман пойда истодам. Гӯш кунед, амрӯз шумо мана ҷезиб рафтид ку. Баъди 10 минуташ рафтам. Ҳа, звонок тон зер кизда ҳеч ким дара накушод. Ман шумо зеби ҷездам. Ман звонок вайрон будагиш ба ҷездам. И ҳа. Шудако ман фардо мерам рафт дартон тах-тах ман. Мерам пас. 100%, а? Семечка тияму? Ҳа, бит. Ба ютуб канали Таҷик Шоу обуна шуда, ҳамарӯза худро бо табассум таъмин намоед.